ассалому алайкум бародарои азиз. имрӯза курс дар банкҳои Тоҷикистон. Бонки Миллии Тоҷикистон 1121, Бонки Асхата 1121, аввалин бонки молиявии худ 1119, Газкоммерцбанк 1117, Коммерцбанки Тоҷикистон 1115, Душанбе Сити 1121, Умо 1121, Витаминбанк 1121. бародарои азиз, ногуфта намонад, ҳатман дар канали мо подписатсия мекунед, чунки ҳаррӯза хабарҳоро метавонед дар канали мо тамошо кунед ва фикрҳои худтона илтимос дар комментария бинависед оиди курс. ва медонам бачаҳои оча агар заҳмат набошад як дона ҳам лайка баҷақед. худованд нигаҳбони ҳар як шумо бошад. раҳмат барои ҳаматон, барои дастгиритон.